дуруду салом дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Якчанд навор башни чӯи партофтум дар каналам ки бениҳоят бисёр барои ҳамин башни оҳанӣ пурсидем. Ина башни оҳание ки 4 профили главнишон ай профили 8x8 мешавад. Профилое ки байнош дар барои бозӣ накарданаш мешавад, профилои 4x4, профили леснисаш ай профили 2x4, уголоки 6x6 ва арматури 16. Ҳамин қачи сохта мешавад. Дорози 6 метр. установка доставка ҳастай. Семент шамаи хидмонай. Мебарем установка мекунем семент шайхмон. Смеси ки бояд дар вехи ҳам бетон бирезем ай хонадор мешавад. 5000 сомон. Ҳамаи чи шаймо ягон чи хонадор намехарад. Фақат смес, мисол ҳамун 10-15 роба смес тайёр мекунад, тамом. 80 сантиметраш дар замин бетон рехта мешавад. 5-20 мемонад. Бардошт мекунад 1 тонна 600 литр оба кафолат дода мешавад. Қарор дорем дар ноҳияи Фархор, территорияи ноҳияи Фархор, территорияи Мир Саид Али Ҳамадони Московский. Мақсад доставка дорем. Ай Мир Саид Али Ҳамадони, яъне Московский ё ай Фархор берун шид, яъне ки ай 40-50 километр дур шид, доставка ай ҳисоби хонадор мешавад. 5000 сомон мета бо доставка метия. Ина хе мебарем установка мекунем, меспорем. Ҳарон хеле дар навор тамошо кардем ё кардесен. Инам хеле тайёр мекунем. 5000 сомон ҳичи намехаред. Доставка ай 40-50 километр ки зиёд шид, ай ҳамин ҷое ки мо тайёр мекунем, доставкара худи хонадор мета. Ана бародаро, инаи садҳо саволе ки шумо дода буден, ҷавобаш навора паҳн кунен, роӣ кунен ба касоне ки мехостанд башни кунанд ё ин ки дар бораш информатсия бигиранд. Инами каме ҳам боша информатсияи башни барои шумо. Масъалаи ранги свети краскашда чи свет ки хонадор бугам хе мекунем харидор мақсад метием ша ё сафед ё мокри асфал ё кабуд фарқе надорад. Хулоса ки масъалаи башнида пури бад пурсида будем, ина мо каме ҳам боша барои шумо информатсия додем. бо худо хоста боша мешава ба наздикӣ бо пешниҳод мекунем барои шумора масъалаи намин башнида. Зиндаву саломат бошен, навороро пайгирӣ кунен. имкон дошта бошен мақсад ки дар сайтотон историяш кунен, кадоме мехоҳад муроҷиат кунад дар номари болои экран.